бародар кадомед ки мехоҳем граница бигзарем бародари азиз анами бародар да занг бизанен алҳамдулилло ки мошинаш комфортай мошини охи комфорт мешини оддих када мерай оддих када миёй зангш бизанен иншолло ба нархи арзон баген ай бобои лангари гирифтагӣ мехоҳӣ намехоҳӣ арзонаш мекунӣ ҳами зангш бизан иншолло ба амраи худо корта буд мекуна анами бародаре ки ман номроша мемонам иншолло ки беҳтарин инсонай. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, навора дидем бародарои азиз. Бародара мошин загия май хелиша дар ҳаёт нав дидистам. Просто бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам. Ҳамин лайки комментарият набигзорен. ҳамин чизо мо дар корай бародарон. ҳамин чизое ки шумо мекунинаш, ҳамира шумо мемонен бародарон. яъне ки подписаться кунен, чтобы паҳн шава ҳамин навор паҳнш кунен. ҳамин чизое ки шумо лайки комментария менависонед бародарҷоно, ҳамин навор просто паҳн мешавад, то ки ёрдам ка натонисти як бародари дигар ёрдам мекунад. ҳамин бародара чӣ хеле ки мекунед, ҳамин бародармон аз ваҳдат аст. хоб нигаҳ кунед бародарои азиз, ҳоли ин мардака нигаҳ кунед, чӣ хел ма дилам ба ҳамин хел шахсият насӯзад. субҳоналлоҳ, ман дигар намедонам чӣ бугум бародарои азиз. мошин задаеш, як приёра задаеш, дар пешход гузаштан задаеш, паридай рафта дар усталба задай. представьте, миёни ҳамира нигаҳ кунед, паридай рафта дар усталба задай. омадан ҳамаи чизо омадан, мошин гирехтай бир рафтай. представьте ки мошин гирехтай бир рафтай, наёфтанаш. на мардака бировардан гунаҳгор. ман намедонам, ман хелиша дар ҳаётам нав дидистам. ина мардака бировардан гунаҳгор, мошина наёфтан, мутаассифона на духтар, на ягон ҷо фарзандош дар Москва, қати оилаш дар Москва, дар квартираш, ина бечора худаш дар спецприём. дар спецприём. ина миёни ира бинен бародарои азиз, миёнша бинен. ма барои чӣ сахт мераса бародарои азиз. баъзет мегӯян ки ана гапҳои сахт мезанед, да, баъзет гапҳои сахт мезанед. ҳинар як мурчара як гандама додан надорем. як хеле да ҳастан ҳамин хелиёт ки то шуморо ҳақорат мекунем. ина бародара вишни ҷавша, ина бародара ёрдам кунем, бародара ҳолиша нигаҳ кунем бечорара. ина мардаки хуба, ина ҳолиша нигаҳ кунем. ҳамин бояд чикор куна? ба гуфти шумо ҳамин мардак бояд чикор куна? ина гуфтестанш ки билета бигир. и хеле мембра давдрун. и одам агар камтар маҳкамаш кунад давҷа дар хиники, то есть хиники, и одам мембра дига ягон чиз намешава, ё ки як умрам хеле инвалид мерава. пас бародари азиз, ман чӣ хел дар бари ҳам хелиё чих наистам. пас ман чӣ хел ҳамёра ёрдам накунем, дар баршон наворшо накунам. чӣ хел ман ҳамёра накунам. субҳоналлоҳ, ман дигар намедонам бародаро чӣ бигӯм. барои ҳамқа бинен ҳоли ина бародара худтон бибинен. ман наворша мемонам, бибинен ина. ассалому алайкум ака. созе хубе бародару хубе, насринтон хубе, падару модаратон ҳама каса хубе. нами ака миёну майбай дар шаҳри Питигорский. ана чиз ака нахавали рамегардум бини. михай ака даянам шаҳри Питигорский даем бо овардиам мошин задагма. вақти айкор буромадам бояд хона мерафтам. ана пешхода гузашта ҳисабдум, я мошин перёра буд, тонировка. омад задагма, бо рафтам дар усталба задам. милисиҳо омадан, одамо ҷамъ шидан, ӯ мошин гирехта бирафта. дигар намедонам чӣ худам даянам депорхона маҳкамам. гудаком дар шаҳри Питигорский. маҳкама худам ай ваҳдат ай қишлоқи машитонам ака. ина хеле
خیلی استاد همه گردم میسال با این چیگاس همه گردم میسال نه میسال به چیگاس میگردم می درون فرمون دا میسال کمتر خوبه ده میسال میگردم کمتر را میگردم به فرامشم برجام دمشینم میتونم را گشته با آوردیم ها این همینجا دا محکم نه بو میگن اشتراف همه سپوری بو بلیت خدمت میگیری میره اگر نمیگه 6-7 ماه اینم جمع قپانون میگه به معیب میشه میگه ایش کتر نگاه نمیکنه میگه برای همه شما را نمروتون السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بردان گرامی خوش آمده به کانال ما همه شما می‌دارم برای دستگیرتون بردان گرامی چقدر که ببینید ما در مترو چوپیستان قرار داریم 4 اتاژ کدوم که هجوم کدام میخوام مرحمت ببین ان شاء الله در خدمت چقدر که برادرام میبینه ایدان دارم مودگن ایگار مودگن خوش آمده همه کسا برادرام چقدر است اختم کتابش چقدر برادرام میشه سر خیلی برادر چقدر بهترین برنامه اینا برادران عزیز برادران اومدن ببین ان شاء الله در خدمت 4 اتاژ قرار داریم نمره با آدرس هست السلام علیکم و رحمت الله